агар ки мана ин бози Ӯзбекистон қатъи вай Ӯзбекистон шароиташ ҳозир ҳама районош ба ҳама областош ба шароитшон бисёр баланд аз футбол. Тренерҳо ба бисёр нағзигӣ мекунанд, бисёр ойликҳои нағз метиҳанд. Мехостем ки ҳеҷ набошад ҳамун дуранг шавад бозӣ. Чибаки Ӯзбекистон командаи зур дорад. Ман боварӣ дорам ки Тоҷикистон мо ба Ӯзбекистон ғалаба мекунад. мо умед дорем ки аз кӯшишҳои фарзанди президент Рустам Эмомалӣ мумкин аст ки ҳам дастоварди хубе ба даст орем ва дар ин бозӣ мумкин аст ки ғолиб боем. Ман мехоҳам ки Тоҷикистони мо бурд кунад, вале ва Ӯзбекистонам фурқувват аст. ман ҳамчун мухлиси командаи якчаи Тоҷикистон, лекин боварӣ надорам ки командаи Тоҷикистон дар ин бозӣ ғалаба мекунад. барои он ки дастаи Ӯзбекистон ин яке аз дастаҳои пурзури Осиёи миёна мебошад. Дастаи Ӯзбекистон ҳам пурқувват аст, лекин бо Тоҷикистон айвада пурқувваттар аст. мисол мо варзишгарони тоҷик умед боварӣ дорем ки ҳамин дастаи Тоҷикистон иншоаллоҳ дастаи Ӯзбекистон ғолиб мебарояд. ман аз Давронҷон Тусасунов умед дорам ки ба дарвозаи Ӯзбекистон гол мезанад ва иншоаллоҳ бурд мекунем. ҳарчанд медонем футболи Тоҷикистон аз Ӯзбекистон пешрафт нест, аммо дастаи Тоҷикистон мумкин ягон таҷриба гирад. аз Тоҷикистон умедворем ки бозиро мусовӣ кунанам як ғалаба аст. ҳар ду команда хай он қадар бад ҳам нестанд, лекин мо ба фикри ман ки Ӯзбекистон чем аз командаи Тоҷикистон бақувваттар аст, ба фикри ман ки Ӯзбекистон бояд ғолиб барояд дар бозӣ. агар 100 ки надошем 80% бовар дорам ки Тоҷикистони мо байрақа пас намекунад. иншоаллоҳ футболистои мо рӯзи дуюм мебуранд. албатта ин худи иштирок кардан дар ин бозӣ ҳам худаш аллакай як пешравӣ ҳаст, пешравии варзиш ҳасту ифтихори варзишгарон ҳаст, ифтихори мо ҳаст ва умед дорам ки варзишгарони мо бо як бозии хеле ҳам зебою шавқовар мухлисонашонро шод мегардонанд. Rudy Ahmed Daka.